Расман муҳориба дар вазни миёна байни Шон Стрикланд ва Павло Коста рӯзи 2 июн дар турнири UFC 302. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. Дӯстон, Қуръони бепул барои шумо. Барои Қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати Шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо Қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби Қуръон мешавед. Чемпиони UFC дар вазни ним сабук Илия Топурия дар визови Макс Холлоуэй ҷавоб дода чунин суханҳо гуфт: рақиби навбатӣ Холлоуэй мешавад. Ҳоло ба ман ягон чизи аниқ пешниҳод кардагӣ нестанд, аммо бале, эҳтимоли калон буд ки агар Макс имрӯз ғолиб шавад, пас ӯ рақиби навбатии ман мешавад. Ман намедонам ки чӣ қадар ӯ дар ин ҷанг зарар гирифтааст. Умедворам ки ӯ дар ояндаи наздик ба муҳорибаҳо бармегардад. Макс, туро ба баромади беҳтарин табрик мегӯм. Эҳтиром ба таърих, ҳамаи корҳои карда ва оилаи ту. Умедворам ки то охири сол мо бо ту дар октагон вомехӯрем ва ба ман бовар кун. Бо ту коре рух медиҳад ки пеш чунин кор рух додагӣ набуд. Ман аввалин шахсе мешавам ки туро ба хоб равон мекунам, гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, акнун вақте ки ба Ислам Махачев рақиб доданд, фикр мекунам ки муҳорибаи Холлоуэй ва Топурия маънои хеле калон дорад, чунки Холлоуэй чемпиони вазни ним сабук буд ва ягона касе ки камарбанди ӯро гирифта ба ӯ имконияти чемпион шудан намедод, ин Волкановский буд. Анна Топурия боша Волкро ба нокаут равон карда камарбандро аз дасти ӯ гирифт. Барои ҳамин Макс боз имконият пайдо кард ки чемпиони вазни худ шавад. Дӯстон, имрӯз маълум шуд ки барои чӣ UFC муҳорибаи унвониро ба дасти Порье доданд. Дар ҳол баъди муҳорибаи Чарлз Оливера ва Арман Царукян, роҳбарон ва матчмейкерҳои UFC ба Арман Царукян муҳориба зидди Ислам Махачев рӯзи 2 июн пешниҳод карданд, аммо Арман розӣ нашуд. Оиди ин чиз менеҷери Арман Саяд Абдураҳмонов хабар дод ва гуфт ки барои муҳорибаи унвонӣ зидди Махачев ба мо лагери тамринии пурра 4-5 моҳа дар кор аст. Ана худи Арман бошад чунин суханҳо гуфт: ҳозир ба ман танаффус дар кор аст. 2-3 ҳафта ма бояд ки танҳо истироҳат кунам, чунки чӣ хеле ки ма пеш гуфта будам, ма бе танаффус аз моҳи январ барои ин муҳориба омода шудам. Баъди охирон муҳорибаи ма моҳи декабр, менеҷерам ба ман гуфт ки ма барои довталаби рақами 1 шудан меҷангам зидди Геҷи ё ин ки Оливера, ва ин чиз ба ман мотиватсия сахт дод ва тамринҳои худро оғоз кардам. Барои ҳамин ҳозир ма истироҳат кардан мехоҳам. Баъд ба тамринҳо бармегардам. Лагери тамринии пурра гузаронида Ислам Махачев шикаст медиҳам, гуфтааст Царукян. Дӯстон, баъди тамошои муҳорибаи Арман ва Оливера, ба фикри шумо Арман Исламро манъ карда метавонад ё не? Метавонед фикрҳоятонро нависед. Ана оиди Чарлз Оливера бошад, пас ӯ аввалин фикрҳои худро баъди мағлубият баён кард. На ҳар рӯз пур аз ғалаба ва шӯҳрат аст. Ин муҳорибаи вазнин буд. ма имконият доштам ки ӯро фавран шикаст диҳам бо тариқи усул ё ин ки нокаут, аммо ман ин корро карда натавонистам. ма хубам, осебҳои хурд дар чеҳра, дигар ҳамаш хуб аст. ма каме гирья кардам, аммо ин гуна корҳо мешаванд. вақти ба хона баргаштан ва бо оилаи худ вақт гузаронидан расидааст. баъд ба тамринҳо баргаштан ва умедвор шудан ки мухлисон маро дастгирӣ мекунанд. ма ваъда дода метавонам ки боз ҳам бақувваттар бармегардум. ман лагери тамринӣ хуб доштам, бе ягон камбудӣ вазн кардам. фақат ки ин рӯзи ман набуд. дар насиби ман ғолиб шудан набудааст, навиштааст Оливера. ва дӯстон, ҳамчунин пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 300 маълум шуд ва ҳозир пешкаши шумо мекунем. пулҳои коркардаи Алекс Перера $2,840,000. Ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Ҷамал Хил бошад $540,000. пулҳои коркардаи Макс Холлоуэй $2,720,000. Ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Ҷастин Геҷи бошад $2,621,000. пулҳои коркардаи Чарлз Оливера $789,000. Ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Арман Царукян бошад $164,000. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.